дастаи душанбе мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 10 оид ба футбол пирӯзии аввали хешро дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 18 сола дар лигаи пешсаф ба даст овард. Дар даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 18 сола тими душанбе дастаи ёқути шаҳри ваҳдатро ба ҳузур пазируфт. вохӯри дастаҳо дар майдони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов доир гардида бо ҳисоби 3-1 ба суди дастпарварони мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ хотима ёфт. дар қисми аввали вохӯрӣ бозигарони дастаи ваҳдат бозиро идора мекарданд ва бо ҳуҷумҳои пайдарпайи хеш зуд хати ҳимояи дастаи душанберо рахна мекарданд. ҳамин буд ки онҳо дар қисми аввал ба задани гол муваффақ гардида ба пеш баромаданд. муаллифи голи дастаи ваҳдат Баротбек Мирзоев гардид. аз оғози қисми дуюм бозӣ тамоман ранги дигар гирифт, зеро то дақиқаи 69 вохӯрӣ бозигарони дастаи душанбе ба задани 3 гол муваффақ омаданд. аз он ҷумла Алиҷон Шарбатов 2 гол зада муаллифи дубл шуд. як голи дигари душанберо Беҳзод Маҳмудов вориди дарвозаи Ёқут намуд. бо ҳамин ҳисоби 3-1 дидори дастаҳои душанбе мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 10 оид ба футболи шаҳри душанбе ва ёқути шаҳри ваҳдат дар даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 18 сола дар лигаи пешсаф ба анҷом расид. ин пирӯзӣ барои дастаи душанбе дар лигаи пешсаф аввалин ба ҳисоб меравад. қаблан ин тим дар 2 бозӣ соҳиби 1 имтиёз гардида буд. дастаи ёқути ваҳдат бошад ба шикасти дуюми худ мувоҷеҳ шуд. мо аввал якум бозимон ба дастаи клуб буд, 1-1 кардем. дуюм бозимон кати шевсен душанбе буд, 2-1 боридем. сеюм бозӣ дар ҷадвали мусобиқа охирон будем, бояд бозиро мезадем. якум тайм ба ҳисоби 1-0 мағлуб шудем. дар дуюм тайм заҳмат мекардем, бозиро 3-1 будем. дидори дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш бо Эсхата бо натиҷаи 1-1 хотима ёфт. равшани шаҳри Кӯлоб дар як бозии пургол бо ҳисоби 5-3 дастаи ҷавониро мағлуб кард. пешсафи лига муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои dastavии шаҳри Душанбе бо ҳисоби 4-1 Ҷайҳунро шикаст дод. миёни бозигарони то 18 сола ин тим ягона дастае мебошад ки то ҳол имтиёз аз даст надодааст.